дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷамоати деҳоти Ворух, Чорку, Навгилем ва Кулканди шаҳри Исфара ба манзили қурбониёни муноқишаи ахири марзӣ ташриф оварда, аз номи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд арзи таслият намуд. Ёдовар мешавем ки рӯзҳои 14-17 сентябри соли равон дар натиҷаи ҳуҷуми мусаллаҳонаи низомиёни Қирғизистон дар минтақаи назди марзӣ талафоти молию ҷонӣ ба қайд гирифта шуд. Зимни суҳбат бо наздикону пайвандони шаҳидон гуфта шуд ки ҷонфидоӣ ва қаҳрамонии шаҳидон ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин рӯзҳои сахту сангин дар бари мардум қарор дорад ва бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои зарардида кӯмакҳои моддиву пулӣ расонда шуда, хонаҳои истиқоматӣ ва иншооти зарардида барқарор карда мешавад. дар ҷамоати деҳоти Чорку намояндагони расонаҳои хабарии минтақавӣ ва байналмилалӣ ҳузур доштанд, то оқибати ҳуҷуми мусаллаҳонаи низомиёни Қирғизистонро пайгирӣ намоянд. раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода дар ҳузури рӯзноманигорони расонаҳои бонуфузи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ ба монанди BBC, РИА Новости, ОРТ, Амидховар, Авесто, Оҷонсии иттилоотии Спутник, Азия Плюс, Радиои Озодӣ, блогерон ва дигар намояндагони васоити ахбори омма дар мавриди таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ба оилаҳои қурбониён ва зарардидагони муноқишаҳои марзӣ изҳори назар намуд. ин муноқишаи сарҳадие ки дар шаҳри Исфара ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 14 ва санаи 17 шуда гузашт. имрӯз аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззам миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои 300 нафар ҳам барои бунёди хонаҳои истиқоматӣ, имрӯз масъолаи сохтмон ба монанди шифр, хишт, тахта, цемент, маводҳои сохтмонӣ ба ҳар як оила дастрас карда мешавад. барои ҳар як оила барои 300 нафар 100 килоги орд, пиринҷ, шакар, равған, макарон, барои ки имрӯз зимистона инҳо серию пурикӣ гузаронанд. роҳбари давлат ба мо намояндагони ҳукумат, раиси вилоят дастур доданд. дар ҳар рӯз дар тамос ҳастем. имрӯз ба тамоми оилаҳои фавтидагон изҳори ҳамдардӣ баён карда шуда истодааст. мо имрӯз дар паҳлӯи халқ ҳастем ва ин дастури супоришҳои ҷаноби олӣ мо бояд то фасли зимистон пурра ҳамин хонаҳое ки зарар диданд барқарор карда мардумро баргардонем. дар ҷамоати деҳоти Лакон ки низомиёни Қирғизистон бо истифода аз вазнинтарин аслиҳаи ҷангӣ хонаи мардуми осоиштаро ҳадаф қарор додаанд, раиси вилояти Суғд бо мардум суҳбат намуда қайд намуд ки манзили онҳо дар кӯтоҳтарин фурсат бунёд ва бо тамоми ашёи рӯзгор таъмин карда мешавад. дар асоси супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон комиссияи махсус ташкил гардида, онро раиси вилоят роҳбарӣ мекунад. дар баробари бунёди хонаҳои истиқоматӣ ба оилаҳои зарардида кӯмакҳои моддиву пулӣ низ расонда шуда, онҳо зери ғамхории давлату ҳукумат қарор доранд. дар ҷамоати деҳоти Лакон қариб 10 манзили истиқоматии сокинон вайрону валангор гардааст. Умедҷон Тоҷиддинов, писари ягонаи хонадон ки падараш дар муноқишаҳои марзӣ қаҳрамонӣ нишон дода ба ҳалокат расидааст, бо мусоидати раиси вилояти Суғд ба Академияи Вазорати Корҳои Дохила қабул гардида, ҳамчун муҳофизи ватан ба халқу миллат дар оянда хизмат мекунад. раиси вилоят ба ин оила изҳори ҳамдардӣ баён намуда, дар баробари расондани кӯмакпулӣ дар ояндаи наздик, кӯмакҳои моддӣ ва масолиҳи сохтмонӣ барои боз ҳам обод намудани манзили истиқоматиашон расонда мешавад. худи ҳамин рӯз дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара машварати корӣ баргузор гардид. раиси вилояти Суғд аз дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба дастгирии оилаҳои зарардида, қурбониёни муноқишаҳои ахири марзӣ ва беҳтар намудани нишондиҳандаҳои вазъи иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Исфара ёдовар шуд. таъкид гардид ки дар натиҷаи ҳуҷуми мусаллаҳонаи низомиёни Қирғизистон рӯзҳои 14-17 сентябр дар минтақаҳои марзии шаҳри Исфара беш аз 60 манзили истиқоматӣ пурра нобуд гардида, 90 оила бесарпароҳ мондаанд. илова бар ин иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ, роҳу нақлиёт ва дигар соҳаҳои хоҷагии халқ зарар диданд. бо ғамхории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои зарардида кӯмакҳои моддӣ, масолиҳи сохтмонӣ дастрас гарда истодааст. тибқи супориши сарвари давлат, манзилҳои истиқоматии сокинон то оғози моҳи ноябр сохта ба истифода дода мешавад.
супориш дода шуд ки дар ин самт корҳо ҷоноб карда шавад. баъди бунёди манзилҳои истиқоматӣ мардуми бесарпароҳмонда бо тамоми ашёи рӯзгор таъмин карда мешаванд. раиси вилоят илова намуд ки дар умум ба 300 нафар оилаҳои зарардида маҳсулоти хӯрока ба монанди орд, равған, шакар, биринҷ, макарон кӯмак гардида, илова бар ин бо саҳми соҳибкорону мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии маҳаллӣ дар шаҳру ноҳияҳо кӯмакҳои моддӣ иловатан расонда шуда истодааст. имрӯз мардум хуб дарк намудааст ки давлату ҳукумат нисбати оилаҳои зарардида пайваста ғамхорӣ мекунад ва сокинони вилояти Суғд барои кӯмак намудан ба оилаҳои зарардида омодагии худро изҳор дошта дар ин амали нек саҳм мегузоранд. бинои мактаби деҳаи сомонёни ҷамоати деҳоти Чоркӯ аз нав сохта мешавад. дар ин бора раиси вилояти Суғд таваҷҷӯҳ намуда қайд намуд ки маблағҳои зарурӣ аллакай ҷудо гардааст ва корҳои сохтмонӣ дар наздиктарин фурсат оғоз меёбад. то анҷоми корҳои сохтмонӣ толибилмон дар дигар муассисаҳои таълимии шаҳри Исфара ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар машварати корӣ маълумот дода шуд ки дар натиҷаи ҳуҷуми мусаллаҳонаи низомиёни Қирғизистон 2 нақлиёти ёрии таъҷилӣ мавриди ҳамла қарор гирифта корношоям гардааст. гуфта шуд ки дар рӯзҳои наздик мошинҳои ёрии таъҷилии нав ба беморхонаи марказии шаҳри Исфара ва муассисаи тандурустии деҳоти он дастрас карда мешавад. дар поёни машварат барои иҷрои нақшаи андоз рушди соҳаи саноат бештар намудани нишондиҳандаҳои дигари соҳаҳои хоҷагии халқ масъулин вазифадор карда шуданд.